идомаи саргузашти дарвеши сеюм, қисми чорум. ниҳоят тоқат накарда ба боми иморат баромадам. аз он ҷо сурухие ба ҳуҷра буд. оҳиста назар кардам ва дидам ки ӯро беҳуш кард ва ба чормех кашида гирдогирди косахонаи сари ӯро бурид. бо ҳикмати тамом устухонро ҷудо карда ба канор гузошт. дар як сӯ оташе афрохта буд. ба он оташ анбурро гузошта гарм кард. чун онҳоро дидам, дарди ҷавонро фаҳмидам, зеро китобе аз китобҳои ӯ хонда будам ки агар 1000 по ба гӯши касе равад, ба косаи сар ҷо мегирад ва одам рӯз ба рӯз аз зӯрии дарди сар, аз хурду хӯрок ва қуввату тоб меафтад ва мекоҳад. оқибат мағзи сар табоҳ ва сиёҳ мешавад ва ӯро мекушад. илоҷи он ҳамин аст ки устухони сари ӯро ба ҳикмат ҷудо кунанд ва бо анбури нимгарм он 1000 поро бардоранд. агар анбур гарм набошад, 1000 по поҳояшро ба пардаи димоғ банд мекунад ва парда медарад. агар анбур пургарм бошад, парда месӯзад. баъд аз дур кардани 1000 по, устухони фарқи сарро ба ҷо гузошта, бо фалон равған ва доруҳо захми ӯро беҳ кунонид. дигар илоҷ надорад. дар ин дам ҷугӣ анбурро бардошт ва хост ки 1000 поро дур кунад. ман донистам ки ғалат мекунад ва он ҷавон кушта мешавад. бинобар он тоб наёвардам. фарёд кардам ки эй устод, анбур гарм аст. чун овози маро шунид, сар боло карда маро дид. қаҳраш омад ва анбурро ба дур андохт ва сару синазанон дарро кушода ба кунҷи боғ рафт. ман аз бом ба зер омадам ва ба дарун даромадам. то он вақт анбур ширгарм шуда буд. онро гирифта бо дилпурӣ 1000 поро баргирифтам. аз таъсири гармии анбур 1000 по пойҳояшро ба худ кашид. ман ҳам ӯро аз мағзи сари ӯ бардошта ба дур андохтам. баъд фарқи он бечораро ба ҷои худ гузошта, дору, марҳам ва равған ки ҷугӣ ба он ҷо ҳозир карда буд, ба ҷароҳати ӯ молидам ва маҳкам бастам ва аз ӯ хотирҷамъ шуда берун баромадам ва ба кофтукови ҷугӣ машғул шудам. баъд аз ҷустуҷӯи бисьёр дидам ки худро бо мӯи сари худ аз дарахте ба ҳалқ кашида, аз ғояти ҷаҳл ва таассуб худро куштааст. сабаби ин худкушӣ ҳамин ки чаро ман дониста ва фаҳмидаам ки ӯ чӣ мекунад. борҳо таассуфи бисьёре хӯрда аз дарахт ҷудо кардам ва дар он ҷо чуқурие канда хостам ки ӯро гур кунам. дар он дам аз миёни мӯҳои ӯ 2 калид ёфтам. онҳоро гирифта ба киса андохтам. баъд ӯро гур карда ба иморат омадам ва ба хилвати ӯ рафтам. аввалан аз бемор хабар гирифта хотирҷамъ шудам. баъд ба маконе ки нишемании ҷугӣ буд рафтам. дар он ҷо як дари қулф кардашударо дидам. калидро ба он қулф андохта кушодам ва даромада дидам ки дар он хона зару зевари бисьёре рехта шуда буд. дар он байн сандуқчаи мурассаеро ёфтам ки калид ба он рост меомад. қуфли онро кушода дидам ки як китоби ҷилдмурасса истодааст. китобро кушода хондам ки дар он тамоми доруҳо, исми аъзам ва дастури чила нишистан
ва тасхири ҷин, арвоҳ ва афсонот навишта шуда буд. чун онро дидам, аз шодӣ наъра зада беҳуш гардидам. баъд ба худ омада бо ғайрати ҳарчи тамом ба нигоҳубини он ҷавон кӯшидам, то ки ҷароҳати вай сиҳат ёфт. баъд аз гузаштани 8 рӯз бо он ҷавон аз боғ берун баромадем. ёрони ҳарду тараф ба саломатии мо шукр карданд. вазири падарам, марди тоҷир ва боқии парасторон масрур ва хуррам аз он ҷазира озуқа ҷамъ намуда, бо асбоб ва амволи бисёр ва зару ҷавоҳире ки дар ҷӯгӣ буд, ба киштӣ даромада равонаи вилояти худ шудем. он ҷавон низ амирзода буд. вай ҳам бо ёрони худ ба мамлакаташ рафт. вақте ки сиҳат ва саломат аз дарё ба канор омадем, ба назди падарам қосиде равона карданд ва муждаи саломатӣ бурданд. худамон кӯч бар сари кӯч омадем, то ки ба ин мавзеъ расидем. аз он ҷониб, чун хабари саломатӣ ба падарам расид, шаҳрро оинабандӣ ва чароғон фармуда, худ бо умаро ва вузаро ба истиқбол берун омад. мо дар ин мавзеъ рӯ ба рӯ шудем. ман азбаски аз бисёрии мардум ваҳшат доштам, ба падар гуфтам ки ман ба шаҳр намедароям, дар ҳамон хона ва боғ зиндагӣ мекунам. падарам гуфт ки эй нуридида, чун ба ту дард аз он боғ рӯй дода буд, ман фармудам ки он боғро хароб кунам. ин суханро шунида, аз асп худро партофтам ва ба хок ғелида ба гирья даромадам. ҳарчанд падарам хост маро тасаллӣ дода ба шаҳр барад, ризо надодам. дар охир маслиҳат чунон диданд ки ба ҷиҳати ризоҷӯии ман дар ҳамон макон боғе созанд. ҳамон рӯз ба банноён, муҳандисон ва деҳқонон фармон доданд ва ҳамин боғро дар андак рӯз обод карданд. иморатеро ки мебинӣ, ба дилҳои тамом карданд. баъд 100 нафар ғулом ва хизматгор муқаррар фармуданд ва худ аз ислоҳи ман маъюс гашта, бо 100 дареғ ва афсӯс ба шаҳр баргаштанд. ман ба хилват нишаста ба хондан сар кардам. 40 рӯз тарки таомҳои ҳайвонӣ ва ғайра намудам. ҳар рӯз ва ҳар шаб аҷоиби беандоза медидам ва мушаққати бисёр мекашидам. аммо ба умеди он ки шояд домани васли ӯ ба ҷанг ояд, аз ҳеҷ чиз натарсидам. дар шаби 40 баъд аз соиқа ва тӯфон ва ғӯриши рад ва тапиши замин ва овозҳои аҷиб ва ҳавлнок, аз ҳаво тахте пайдо шуд. чун ба замин расид, дидам ки пирамарде бар сари тоҷи мурасса ва либоси марвориддузӣ дар бар ба болои тахт нишастааст. ба вай салом додам. вай гуфт: эй ҷавон, чӣ аз ҷони ҷиниён мехоҳӣ? ҳоло бас аст. наздик шуд ки тамоми моро бисӯзонӣ. боре матлаб чист? бигӯ, то ҳосил кунам. агар мақсади қатли ом дошта бошӣ, ихтиёр ба туст. гуфтам: агар қасам ёд кунӣ, макр ва ҳила накунӣ ва дурӯғ нагӯӣ, мақсадамро мегӯям. он мард қасам ёд кард ва ман гуфтам ки дар паси парда духтаре дорӣ. агар ба аҳд вафо карданӣ бошӣ, мехоҳам ки муроди маро ҳосил кунӣ ва духтаратро ба ҷиҳати таскини дили ман ҳозир кун. он мард хандид ва гуфт: матлаби ту ҳамин аст? гуфтам: кадом матлаб аз ин азимтар аст?
ин шарафи давлат ва иқбол ва мададгории бахти мани бечораи саргашта ва ҳиҷрон расидааст, ки як бори дигар дидаи ғамдида мунаввар кунам, як бори дигар қурбон шавам, то ки сар андар қадамаш бозам ва ҷон пешкаш созам. ӯ гуфт: эй ҷавон, духтари ман қобили суҳбати ту нест. мо ҷиниён аз тоифаи сиёҳием. ҳамаи мо сиёҳ ва қавиҳайкалем. гуфтам: узр ва макрро бигузор. ӯ гуфт: шарт ҳамин. ӯро дида аз озори мо даст мекашӣ? гуфтам: бале, чунин аст. ҷинҳо рафта зуд тахтеро оварданд. нигоҳ карда бинам, бачаи ифрате дар он нишаста, ки забон аз таърифи ӯ оҷиз аст. як чизи сиёҳ, бадафт ва аҷиб, аммо дар миёни дуру гавҳар ғута зада буд. чун ӯро дидам, ба падараш гуфтам: эй пири сангдил, ин чӣ найранг аст? чӣ тавр дилат шуд, ки он суратро ба ин ҳайат мубаддал кунӣ ва қасам ёд кардӣ, ки хиёнат накунӣ? аммо вай боз қасамҳои бисёр хӯрд, ки духтари ман ҳамин аст ва ҳайати ӯ ҳамон аст. донистам, ки рост мегӯяд. боз ӯро қасам дода аз матлаби худ нишон талабидам. гуфт: он подшоҳзодаи Уммон аст. агар онҳоро тасҳир карда тавонӣ, шояд вай ба даст афтад. эй ҷавон, баростӣ, ки аз сари ин муддао бархезӣ беҳтар аст. зани ман он аст, ки аз ин кор ҷуз ранҷу бало чизе нахезад. обу оташро куҷо улфат ҳосил мешавад? ӯ боз насиҳати бисёре кард, лекин ба ман асар накард. ошиқ куҷо насиҳати мардум шунидааст? боре аҳд кардам, ки дигар эшонро наёзорам. баъд аз ин ӯро рухсат додам. боз ба нияти тасхири ҷиниёни вилояти Уммон ба хондани китобча сар кардам. дар шаби охири бӯи роҳат ба машоми ҷонам расид. дидам, ки як аз бузургони ҷиниёни он вилоят меомаданд, то он ки падари он симинбар дар рӯи тахти мурасса аз рӯи ҳаво пайдо шуд ва фуруд омад. баъд аз салом ва таслимшавӣ гуфт: эй ҷавони одамизод, манзури ту чист, ки бо ин ҳама саъю ғайрат ин дуогӯйро ҳозир кардӣ? ман баъд аз шароити таъзим ва эҳтиром ӯро қасам додам ва гуфтам: эй малик, муддатҳост, ки ба ишқи духтари киромии шумо гирифтор ва аз фурқати он сарвқад беорому беқарорам. хоҳиши онро дорам, ки марҳамат намуда ин фақири шикастаҳолро ба зулоли висоли он фархундамаол расонӣ ва маро ва худро аз ин машаққат бираҳонӣ. ӯ гуфт: эй ҷавон, ту одамизод ва мо ҷамоати ҷиниён ҳастем. наздикии одамӣ ба ҷин ғайримумкин аст ва аз ақл дур аст. ҳарчанд ӯ мумоният менамуд, ман зиёдтар мепурсидам, то ин ки дар байни ман ва ҷиниён аҳду паймон шуд, ки он подшоҳи мулки хуби дар пеши ман бошад, ба шарти он ки ба назари шаҳват ба ӯ нигоҳ накунам. ман ҳам қабул намудам. ӯ гуфт: ҳоло мегӯӣ, аммо куҷо ба шарт вафо хоҳӣ кард? гуфтам: аз чӣ донистӣ? гуфт: одамизодро вафо набувад. ман он шарти балоғ аст бо ту мегӯям, ту хоҳ аз суханам панд гир, хоҳ малол. ҳоло вақт аст ба ту мегӯям, ки агар иродаи ту аз рӯи шаҳват набошад, ӯ дар хизмати ту бандавор хоҳад буд. ман ҳам аз ҳаводорони туам. агар бо ӯ мубошират, хуфту хоб кунӣ,
боиси марги ӯ хоҳад шуд. марги ӯ боиси меҳнат ва машаққати ту хоҳад буд. гуфтам: эй малики аъзам, ту он санамро як назар ба ман бинамо ва ҳар балое ки расад маро роҳат аст. ниҳоят баъд аз муоҳила ман тарки ҷон гирифтаму дилдор ёр шуд. шукри худо ки мавсими бусу канор шуд. он ёри дилнавоз ки сабрам рабуду рафт. миннат худоеро ки ба ман боз ёр шуд. якбора он зебонигор аз дар даромад. инони дили шайдо аз кафам даррабуд. баъд аз муддате боз дидаи ҳиҷрондидаро аз нури ҷамолаш зиё ва нурдили меҳнаткашидаро нишод ва сурур рӯй намуд. чун ҷон дар бар кашидам ва қадамаш бусидам, он нозанини маҳҷабин меҳрубонӣ ва дилҷӯӣ ва изҳори муҳаббат аз вафодории ман мекард. муддате бо якдигар дар ин иморат ки дар кунҷи боғ воқеъ аст ба сар мебурдем. он ороми ҷон ба ман мегуфт ки: эй ҷони азиз, ту ғофил аз худ мабош ки ҷиниён дар камини ту мебошанд ва аз китоби худ бохабар бош ки мабодо надузданд. соҳироне дар миёни ҷиниён ҳастанд ки агар лаб бар ҳам зананд, оламеро бар ҳам мезананд. боре дар шаб дар вақти мастӣ шайтон ғалаба кард. хостам ки даст дар гардани он нигор дарорам. дар он дам овозе шунидам ки мегуфт: китобро ба ман деҳ ки ҳама исми аъзам аст ва хуб нест ки дар чунин вақт бо ту бошад. ман чун маст будам, тафтиши соҳиби овоз накардам ва китобро аз бағали худ берун бароварда ба ӯ додам ва рӯ ба мақсад ниҳодам. он нозанин ба ман бонг зад ки: эй золим, насиҳати маро фаромӯш кардӣ, кор аз даст рафт. бо ин суханон вай бехуд шуда афтод. ман ба ақиби ӯ нигоҳ кардам. пири ифрите дидам. хостам озор диҳам. дигарашро дидам ки китобро аз вай рабуда гурехт. ман он қадар ёд доштам, аз афсунҳои он китоб якеро хонда дамидам ва он ифратро ба сурати гов даровардам. он соҳири дигар ба соҳири дуоҳоро аз хотирам маҳв кард ва худаш гурехт. чун ба болини он нозанин омадам, ӯро беҳуш ва хомӯш ёфтам. аз он рӯз боз он сарви ноз бо ҳамон ҳолати рӯзи аввал баргашт. ман яқин медонам ки ин аз асари сеҳр аст. говро ҳамарӯз аз қаҳр ва хашм шалоқ мезанам ва айш ба ғам мубаддал шуд. инак тарки мардум карда дар кунҷи боғ ба сад дарду доғ рӯз мегузаронам. сохтани ниҳоли зумурадин барои машғулӣ ва рафъи савдост. ҳар моҳ як бор ба он макон рафтан ва ниҳоли мартабонро бурдан ва ба халқ намудан ва шикастан. инчунин ғуломро куштан барои он аст ки халқро дил ба ҳоли ман бисӯзад. шояд дардманде дар ҳаққи ман дуои бериё кунад, то ки ба он васила пеши роҳам кушода шавад ва ба мақсадам бирасам. эй дарвеш, ҳоли ман ҳамин аст. ҷавон баъд аз тамом кардани саргузашташ наърае кашиду кафк бар лаб оварда гиребон пора намуд ва зориву беқарорӣ намуда ба шитоб роҳи биёбон пеша гирифт. шаҳриёро, гуфт дарвеш, оташи ӯ дар дилам чунон асар кард ки худро фаромӯш кардам. қасам хӯрдам ки то ӯро комрон набинам, ба мақсади худ нашитобам. бинобар он сар дар биёбон ниҳода ба ҷустуҷӯи анҷоми кори ӯ машғул шудам. сарупо бараҳна то 5 сол гаштам.
дар ҳар ҷо дарвеш ва дардманде ва поктинатеро бинам, аз вай давои он дард ҷустам. дар охир ба ҳамон пирамарди обид вохӯрдам, ки дарвешонро ба Қустантания далолат карда буд. вай маро ҳам монанди онҳо ба ин тараф фиристод ва гуфт, ки дар роҳ ба 3 дарвеши дигар вомехӯрӣ, ки ҳар кадомашон матлаби бузурге доранд. шумо ҳар 4 ба назди подшоҳ меравед, ӯ низ матлабе дорад. дар он ҷо матлаби ҳамаи шумо ҳосил мешавад. бинобар он банда ба ин савоб, яъне ба ин ҷониб равон шудам. ҳоло 2 нишони он мард гуфтагӣ зоҳир шуд. умед он аст, ки подшоҳ ба мақсадаш расад ва мо бечорагон низ ба орзуи худ расем. поёни саргузашти дарвеши сеюм.